ассалому алайкум бародарҷони азиз. Як хона навортун мекунам, як квартираи фурӯшӣ срочняк равон кардан ки дар Душанбеай. Хушрӯ тамошо кунем беҳтарин хона ҳай бача азизу. Хуб, рақамҳои ами соҳибхона рӯи экрантон. Ма дар бораи хона гап мезанам, хушрӯ гӯш кунед дӯстон. Баъдан рақамҳои ма барои реклама ҳам мондагия. Чизе дорем рӯй кунем, реклама мекунем. Ёки омадаи пеш навор мекунем. Ютубу, тиктоки, инстаграму, телеграм, хулоса рекламаи фасон мекунем. Канали Сауду ТВ, канали Сауду ТЖ-дам. дӯстони квартира дар бораш мефаҳмонам, рақамҳои соҳибхона рӯи экрантон буромагай. Баъдан бигирен. Оиди хона полни маълумот бедам. Ҳама нархош қади гӯш кунед. ин квартирае ки тамошо кардесен дар шаҳри Душанбе ҳай бача азиз. Шаҳри Душанбеда. Одамое ки айги празем квартираи арзон кофтеса бошен, ина марҳамат бигирен. Бо тамоми санъаташ ремонт кардаги фасон хушрӯ замонавӣ. Шаҳри Душанбе дар Гипразем маҳаллаи Навбаҳор 2 ҳайку. Ана ҳамиҷа канечкаи маршрути ду маршрута канечкаш хулоса як шаша як тегаш ва фимки 56 54 хулоса ҳамиҷа. Хуб, маҳаллаи Навбаҳор об мега ва об ва светмон мега доимӣ ҳай. Ремонтҳои хона хушроҳак кардем. Ҳай барои зиндагӣ кардем мега савдош мекунем сум дар кора. Телефон, WhatsApp мегзорам, занг мезанем, масъала кунем, мегирем бача азиз. нархи хона бачаҳо 570 000 сомонӣ бо арзон мешавад. чӣ хеле ки қисми дохили хонаҳоро дидесен, хушроҳакай, ба талабот ҷавобгӯҳай. Одамое ки айги празем ҳами территорияро хоҳиш мекарден, занг мезаден, менависен, ина марҳамат дӯстон беҳтарин вариант барои харид кардан. Фикр мекунем ки зурае. Одамое ки хай аму чӣ меган стройка кардагия мефаҳмам. Аму нарх навод чӣ хелай, корбори ҳақуқи устод чӣ хел мешавад, участка чанд сумай, квадрат чанд сумай. Духонагай 48 квадратай бача азиз. Ами таи 50 квадрата мега ки 570 000 гуфтесем, иншоалло бо савдош мекунем. Харидор бошен, харидори серьёзӣ бошен, агар фақат дӯстон кадомитон занг мезанем, мегӯем ки мо аз канали Сауду ТВ ёки Сауду ТЖ тамошо кардам бача азиз. Наворҳои дигари моро тамошо кунем, беҳтарин хонаҳо